ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, шуморо ба барномаи мо таҳти унвони ту барои ман азизи хайрамақдам мегӯем. яке аз қисмҳои асосии барномаи мо саломатии оила аст. имрӯз мо мехоҳем ба шумо рецепти субҳонаи болаззат ва фоиданокро пешкаш намоем. ба канали мо бипайвандед ва бинависед ки кадом субҳонаро дар оилаи шумо дӯст медоранд.